یکی از مسائل حل طلب در روند تغییریابی اقلیم این مناسبت نادرست انسان با طبیعت میباشد. چون این مناسبت سببگار آن گردیده است که بسیار نمودهای نباتات و حیوانات مقدارا کم و بعضیشان به درجه نیستی رسیده محتاج به حفظ و محافظت و نگهداری گشتند. مثالی روشن این ببر برفی یا با نام دیگر آزاده پلنگ می باشد که یکی از حیوانات نادر و زیباترین کوهساران به شمار می رود. باید گفت که آزاده پلنگ از حیوانات نادر تاجیکستان نیز دانسته شده به کتاب سرخ تاجیکستان داخل کرده شده است. اساساً این جانور زیبا در منطقه های کوهستانی برفپوش تاجیکستان می توان دید. در تاجیکستان حدود زیست این جانور 86,000 متر مربع را تشکیل داده 70% مکان زیست آن در شرق بدخشان جایگیر است. این حیوان نادر تا بلندی های 5500 متر از سطح بر و حتی از آن هم بلندتر سکونت می کند. آنها در مرغزارهای سوبالپی و الپی، نشیبی های تیز، دره های چقر، خرسنگ ها و سنگ توده ها سکونت می نمایند. باید گفت که ببر یا خود آزاده پلنگ یکی از نادرترین از نسل خود در عالم حیوانات و گوناگونی بیولوژی دانسته شده است. نقش برفی ببر برفی را کارشناسان ساحه در عالم حیوانات نهایت نظر است و در زینه اولی گوناگونی بیولوژی می دانند. یعنی در صورت به نیستی رسیدن ببر برفی می تواند زنجیره گوناگونی بیولوژی کنده شده باعث تلف و نیست شدن نه تنها ببر بلکه نمودهای گوناگون و دیگری جانوران نیز گردد که البته خطر جدی به عالم حیوانات و گوناگونی بیولوژی دانسته می شود. در زمان امروز که نسل ببر برفی و هم مقدار زیادی جانوران با دیگر شدن روندهای اقلیمی و تغییریابی آن و دیگر کردن موضع سکونت به نیستی رسیده ایستادن یکی از مشکلات اساسی در سمت تلف عالم حیوانات و گوناگونی بیولوژی در نزد سازمان و تشکیلات‌های گوناگون این مسئله گردیده است. یعنی اندیشه کاربران بر آن است که تغییریابی با صورت اقلیم و در این روند عوض‌کنی منزل زیست از جانب حیوانات گوناگون باعث به نیستی آمدن آنها می‌تواند که گردد که این مسئله است جدی و حل طلب. متاسفانه دایر به وضعیت پاپولیاسیونی و دیگرشوی محل‌های سکونت ببر برفی وابسته به تغییریابی اقلیم معلومات پوره و دقیق موجود نیست. ولی همین را باید گفت که به اندیشه کارشناسان احتمال می رود که در نتیجه تغییریابی اقلیم تا سال 2070 از 3/2 حصه مکان زیست ببر برفی غیر قابل استفاده قرار گیرد که این مسئله جدی و حل طلب است. چاره‌دانی در آن است که ببر برفی یکی از نمودهای نشانه‌ای یا اندیکاتوری می باشد که در زنجیره اکولوژی گوییم از همه بالا می ایستد و در صورتی از طبیعت و نابود شدن آن ویرانشوی همین زنجیره اکولوژی به میان می آید و این نمود ماهیت خیلی بلندی هم اکولوژی و هم علمی دارد. با این سبب همه کشورها عهده‌دار شدند که این نمود را در منطقه‌های خود حفظ نمایند و تاجیکستان نیز از جمله از این کشورهای ببر برفی می باشد و در دایره برنامه گلوبالی حفظ اکوسیستم‌های ببر برفی که کاتبات آن در جمهوری قرقیزستان شهر بیشکک جایگیر است، نمایندگان آن یک زمره پیشنهادها را در سمت همکاری‌های فرامرزی و حفظ نگهداری ببر برفی پیشنهاد نمودند و در نظر است که در آینده همکاری‌ها در این سمت گسترش می‌یابد. موجوداتی که یا اینکه حیواناتی که در منطقه‌های کوهی زیست می‌کنند آنها البته با یک حرارت و محیط و اقلیم خاص مطابق هستند و در منطقه‌های کوهی سطح نمودهای اندمیکی که در حدودهای نسبتاً محدود پهن گردیدند خیلی زیاد می‌خورند. از این رو تغییر یافتن اقلیم باعث آن می‌گردد که موجودات زنده وابسته به تغییر یافتن حرارت و یا اینکه دیگر حالت‌های اقلیمی مجبورند که یا اینکه جای زیست خود را دیگر کنند یا اینکه در حالت تاب نآوردن قسمی از آنهایی که بسیار گوییم که آسیب پذیر هستند باعث محو شوی باعث گردند. از این رو این مسئله هست که اکثریت عالمان رو به تشویش آورده است و بیشتر مخصوصاً مملکت‌هایی که از قبیل ما که مملکت کوهی هستند عالمان بیشتر باید که به این مسئله تحقیقات زیاد برند تا اینکه
ҳамин дигаргуниҳоро дар оянда низ тавонанд ки дар муқоиса эҳсос кунанд ва ягон хел чораҳои муайян пешниҳод намоянд. олами ҳайвоноту наботот дар ҳама даврузамон зери таваҷҷӯҳи махсуси ниҳодҳои дахлдор дар кишварҳои алоҳида ва сатҳи ҷаҳонӣ буд ва ҳаст. бахусус солҳои охир бино ба ҷараён гирифтани омилҳои табииву иқлимӣ, ҳодисаҳои дар пайи тағйирёбии иқлим рӯйдиҳанда, аз худнамоии муҳити сукунати олами набототу ҳайвонот таваҷҷӯҳ ба ҳифзи муҳити зист ҳарчи бештар гардида истодааст. дар ин қатор ҳифзи муҳити зисти бабри барфӣ, ҳифзи он аз таҳдиду хатарҳои ғайритабиӣ низ дар мадди назари созмонҳои ҷаҳонӣ ва хусус кишварҳои дорои ин намояндаи нодири олами ҳайвонот гардидааст. бояд гуфт ки муҳити сукунати бабри барфӣ дар ҳоли ҳозир дар 12 кишвар аз ҷумла тоҷикистон доман паҳн кардааст. тоҷикистон ба масъалаи ҳифзи муҳити зист, ҳифзи олами ҳайвонот ва наботот, инчунин гуногунии биологӣ ҳамеша таваҷҷӯҳи хос дошт ва дорад. ин буд ки дар доираи чорабиниҳои милливу минтақавӣ ва ҷаҳонии ҳифзи бабри барфӣ ва муҳити зисти он дар шаҳри душанбе чанде қабл бо ташаббуси маркази миллии гуногунии биологӣ ва бехатарии экологӣ кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мусоидати ҳукумати мамлакат шарикони рушд конфронси сатҳи байналмилалӣ доир гардид. дар мавзӯи бабри барфӣ ифтихори миллии тоҷикистон доир гардид. дар кори конфронс олимону коршиносони ҷаҳонӣ иштирок доштанд ки масъалаҳои заруриро барои ҳифзи бабри барфӣ ва муҳити зисти он баррасӣ намуданд. табиат баъзе масъалаҳое ҳаст ки он масъалаи глобалӣ аст ё ки масъалаи минтақавӣ аст ва ин масъалаҳои глобалӣ ва масъалаҳои минтақавиро танҳо дар ҳамоҳангии кори мамлакатҳо дар якҷоягӣ ҳал кардан мумкин аст. аз ҳамин рӯ бабри барфӣ яке аз намудҳое ҳаст ки дар 12 мамлакати ҷаҳон паҳн гардидааст ва гӯем ки яке аз нишондиҳандаҳои солимии табиат аст. ҳолати донистани ҳолати ин намуд, мавҷудияти ин намуд солимӣ нишондиҳандаи солимии сайёра ва солимии минтақаҳои кӯҳии ҳамин осиёи мамлакатҳои осиёиро нишон медиҳад. Старе ки маълум аст ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳое мебошад ки дар онҷо бабри барфӣ сукунат дорад. дар Тоҷикистон дар 20 қаторкӯҳи минтақаи Тоҷикистон яъне бабри барфӣ сукунат дорад ва ин намуди нодире мебошад ки ба китоби сурхи байналмилалӣ ва китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардидааст ва дар шароити тағйирёбии иқлим ва хавфу хатарҳое ки ба он таҳдид мекунанд чорабиҳои зарурӣ доир ба ҳифзи нигаҳдории он бояд амалӣ карда шаванд. ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2017 эъломияи Бишкек доир ба ҳифзи экосистемаи бабри барфиро қабул намуд ва дар доираи иҷроиши ин барномаи миллии ҳифзи экосистемаи бабри барфӣ то соли 2028 таҳия ва қабул гардидааст аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи барнома нақша чорабиниҳо доир ба барқарорсозии экосистемаҳои бабри барфӣ, намудҳои шикории он, баланд бардоштани маърифати экологии оҳлӣ, маърифати экологии аҳолӣ ва дигар самтҳо амалӣ карда мешавад. дар маҷмӯъ агар гирем солимии инсоният ва боқӣмондани инсоният бисёр пайвастагии зич ба табиат дорад ва махсусан барои мамлакатҳои осиёӣ минтақаҳои кӯҳӣ минтақаҳое ҳастанд ки ҳаёти онҳоро ба пуррагӣ нигоҳ медорад, яъне ки солимии ҳам ҷамъияти инсонӣ ва ҳам табиатро дар худаш нишон медиҳад. аз ин рӯ дар масъалаи ҳифзи ин намуд ин масъалае ҳаст ки вақте ки мо ин масъаларо ҳал кардем, мо пурра аксарияти масъалаҳои умумии экологие ки вобаста ба тағйирёбии иқлим метавонанд ки таъсироти манфӣ расонанд, мо метавонем ки бо ҳифз кардани ин намуд табиати минтақаҳои кӯҳиро ба пуррагӣ зери муҳофизат қарор диҳем. дар конфронс презентатсияҳо ва маърузаҳои кишварҳо оид ба тарзу усулҳои ҳифзи экосистемаи бабри барфӣ ва объектҳои шикори он
пешниҳод гардида нақшаҳои чорабиниҳои миллӣ оид ба ҳифзи экосистемаи бабри барфӣ ва самтҳои афзалиятноки ҳамкориҳои минтақавӣ ва ҷаҳонӣ баррасӣ ва муҳокима гардиданд. Ҳамчунин иштирокдорон ҷиҳати таҳкими минбаъдаи ҳамкориҳои минтақавӣ ва фаромарзӣ, табодули таҷрибаву усулҳои беҳтарини ҳифзи экосистемаҳои баландкӯҳ, намудҳои нодири ҳайвонот ва махсусан бабри барфӣ ба мувофиқа расиданд. Дар кори конфронс коршиносону намояндагони кишварҳои хориҷ таҷрибаи Тоҷикистонро дар самти ҳифзи олами ҳайвоноту наботот, гуногунии биологӣ, ҳарафзунгардонии ҳар як намуди он дар минтақа ва сатҳи ҷаҳон назаррас арзёбӣ намуданд. рафти конфронс як зумра пешниҳодҳо оид ба ҷорӣ намудани системаи ягонаи мониторинг ва омӯзиши бабри барфӣ, чунки дар ҳар кишварҳо технология ва технологияҳои гуногун истифода бурда мешаванд ва зарур аст ки бояд ҳамаи кишварҳо як системаи ягонаи мониторинг ва омӯзиши бабри барфиро дошта бошанд, ки тибқи ин маълумотҳо оиди саршумори ин намуди нодир, кадом таҳдидҳо ба об таъсир мерасонад ва чӣ чораҳоро оид ба ҳифз нигаҳдории ин намуд амалӣ намоем, пешниҳодо карда шуд. дар доираи баргузор намудани конференсияҳои байналмилалӣ ва ё ин ки конференсияҳои маҳдудан ҷумҳуриявӣ аксаран мутахассисони сатҳи баланди ҳамун соҳаҳои муайян гирд меоянд ва дар масъалаи ҳифзи бабри барфӣ аз он ҷумла мутахассисон аз кишварҳои гуногун ҳузур доранд ва баргузории чунин конференсияҳо хубияш дар он аст ки дар ин ҷо бисёр масъалаҳои мубраме ки ҳаст баррасӣ мешаванд ва мутахассисон аз таҷрибаи якдигар дар кори ҳифзи ин намудҳо бархурдор мешаванд ва ин таҷрибаҳоро дар мамлакатҳои худ низ ба кор мебаранд. Snow leopard is the smallest of all the big cats. Its closest relative is the tiger. бабри барфӣ як намуде аз оилаи палангон аст ва намояндаи нодири олами ҳайвонот аст, ки муҳити зисти он ба ҳимоя ниёз дорад. асосан муҳити зисти бабри барфӣ дар кӯҳистони баланд аст, вале дар ҳар сурат вақти он омадааст, ки идеяву таҷрибаҳоро якҷо карда кишварҳои дорои муҳити зисти бабри барфӣ барои ҳифзи ин ҷонвари нодир кӯшиш намоянд. хусусияту характери нодир дорад ва тавре гуфтем дар кӯҳистони баланд зиндагӣ мекунад. Тоҷикистон дар миёни 12 кишвари зисти бабри барфӣ қарор дораду кӯҳистони кишвари шумо хеле зиёд аст ва ин имкони хубест барои зиёдшавии саршумори бабри барфӣ ва ҳам омӯзишҳои ҳамаҷонибаи характер хусусияти бабри барфӣ дар кӯҳистони Тоҷикистон. як чизи беҳтарини дигари кӯҳистони Тоҷикистон ин об мебошад, ки об мавқеи калидиро дар табиат барои инсону олами ҳайвоноту наботот мебозад ва маҳз ана ҳамин обҳо имкон медиҳанд, ки ҳаёт дар кӯҳсори баланд ҷолибу рангоранг бошанд. бовар кунед, ман аз табиати Тоҷикистон, обҳои Тоҷикистон ва олами ҳайвоноту набототи Тоҷикистон хеле дар ҳайратам. ин нуҳумин вохӯрии олимону коршиносони ҷаҳонии оиди ҳайвоноти нодир дар кишвари шумо Тоҷикистон доир гардид ва ин яке аз беҳтарину гуворотарин конфронсу дидоре буд дар як соли охир байни мо, ки дар Душанбе доир гардид, чаро ки ин ҷо доираи васеи коршиносон, олимон, экологҳо, таърихдонон, зоологҳо аз давлатҳои зиёд ҷамъ омаданд. таҷрибаи худро дар самти ҳифзи олами ҳайвонот, беҳтар намудани муҳити зист, таҷрибаҳо дар самти мутобиқнамоӣ ба тағйирёбии иқлим пешниҳод доштанд. он рӯнамоҳое, ки дар ин вохӯрӣ пешниҳод карда шуд, барои мо маълумоти хеле заруриро пешниҳод дошт. ин ҷо таҷрибаҳо ба ҳам омаданд ва олимону коршиносон андешаҳои худро барои оянда як сохтанду муколамаҳоро доир карданд, чаро ки ин барои ояндаи табиат, ояндаи ҳайвонот, ки мо дар раванди тағйирёбии иқлим қарор дорем, хеле зарурӣ аст ва бояд ки чунин вохӯриҳо бошанд, то ки роҳҳои ҳалли мушкилотҳои ҷойдошта ба миён оянд. ман мафтуни Тоҷикистон шудам ва Тоҷикистонро
برای چنین پذیرایی همچنین برای چنین تجربه خوبی حفظ عالم حیوانات صدقاً اظهار سپاس نمایم، چرا که تجربه کاری کشور شما خیلی خوب و ثمره بخش در این روند است و این میتواند برای کشورهای دیگر کمک کند. از این خاطر من باور دارم که این تجربه و این کانسپسیا که در تاجیکستان برای حفظ محیط زیستی حیوانات و نباتات افزایش سرشماری حیوانات‌های نادر دارد، کشورهای دیگر نیز در همکاری با تاجیکستان میتواند که از آن به خوبی استفاده برد و محیط زیست را در یک شکل خیلی استوار و گوناگون رنگ نگاه دارد. از نگاه اشتراکداران به همایی گرد میز مذاکرات و گفت‌وشنیدها اطراف مسئله‌های حفظ محیط زیست، گوناگونی بیولوژی، حفظ محیط سکونت هر یک نماینده فاونا و فلورا به خاطر سالمی انسان و طبیعت میباشد مقصد مهم دارد. یکی از مسئله‌های کلیدی در جهان امروزه به خاطر حفظ محیط زیست و سالمی انسان و طبیعت میباشد، زیرا این دو یک قوه بزرگی است که همدیگر را کامل میکند، ولی متاسفانه در بیشتر حالتها انسان موجب خرابشوی موازنت طبیعت میگردد که در نتیجه میتواند ناگواری ها به عمل آید. از اینجاست که چنین کاربری گفتگوها و تبادل تجربه ها باید انجام شود و همگرایانه کشورها باید طبیعت را حفظ نمایند. در واقع هر یک نمود و زیرنمود عالم فلورا و فاونا در طبیعت نقش سازگار خود را دارد که نابودشوی آن البته که میتواند زیان را به طبیعت و محیط زیست آورده رساند. از اینجاست که حفظ آنها ضروری و حتمی است.